ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. чемпиони вазни миёнаи UFC Билол Муҳаммад худро беҳтарин мушзани UFC мешуморад ва ният дорад ки ин чизро дар муҳориба зидди Ҷек Дела Маддалена исбот кунад. ма ба он ҷо баромада бе ягон текдаун Ҷекро дар стойка шикаст медиҳум. ма ба ӯ нишон медиҳум ки daстони Канело чӣ гунаанд. ма ба ҳамаи ҷангуарон ва мухлисон нишон медиҳум ки ма беҳтарин мушзан дар ташкилоти UFC-ум. беҳтарин мушзан дар вазни миёна. ба ман бовар кунед, шумо ин чизро дидан мехоҳед, гуфтааст Муҳаммад. ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Маддалена рӯзи 11 май дар турнири UFC 315 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем. Салом алейкум ба халқи муҳоҷир. Ирӯз 3 02/2025 на мардум ай граница бромадан. Салом алейкум ба ҳамаи муҳоҷирон, ба акай Умед, акай Ғулом, раҳмат ба ҳамиё ки моро буда расондан ва граница гузашта овардан. ягон камбудитон шид бачаҳо ина доште надоште аксарияти дамиҷа дакмед. чемпиони пешинаи вазни вазн UFC Алекс Перейра оиди муҳорибааш зидди Магомед Анкалаев фикрҳои худро баён кард ва ҳамчунин хабар дод ки гуфтушунидҳо оиди реванш рафта истодааст. албатта ин он натиҷае нест ки ман мехостум. мо ба ин муҳориба ба боварӣ сахт баромадем. ман худро хуб ҳис мекардам. ман тамринҳои вазнин гузаронида будам. албатта ки як кор рух дод, аммо ман баҳона кофтанӣ нестум, чунки ман медонам ки моро реванш интизор аст. мо ҳозир оиди реванш гуфтушунидҳо гузаронида истодаем. ба назар гирифтани дастовардҳои ман ва чӣ гуна ин муҳориба гузашт, реванш бояд ки баргузор гардад. бисёри одамон бо қарори доваро розӣ нестанд ва ӯро қабул накарданд. худи ман ҳоло муҳорибаро такроран тамошо кардагӣ нестум, лекин ман ин корро мекунам то ин ки оиди ин муҳориба фикри худро дошта бошам, чунки вақте ки ту дар дохили октагон меҷангӣ қарор баровардан душвор аст, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки Магомед Анкалаев Алекс Перейраро шикаст дода чемпиони нави вазни вазни UFC шуд. мураббии Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки шогирдаш кай ба муҳорибаҳо баргаштан мехоҳад ва зидди ки ҷангидан мехоҳад. Чарлз дар ҳафтаи байналмилалии муҳорибаҳо баромад кардан мехоҳад. ӯ ният дорад ки дар соли 2025 ду муҳориба гузаронад ва муҳориба рӯзи 28 июн ба ӯ имконият медиҳад ки то охири сол боз як муҳорибаи дигар гузаронад. ӯ ба ман гуфт ки моҳи июн баромад кардан мехоҳад, лекин агар ки дар байн камарбанди BMF ё ин ки камарбанди чемпионӣ набошад, ман боварӣ надорам ки баромад кардан мехоҳам. шояд ки мо зидди Ҷастин Гейҷи меҷангем ки ӯ муҳорибаи хеле хуб гузаронид ва муҳорибаҳоро хеле хуб мефурӯшад, ё ин ки реванш бо Дастин Порие ки ӯ низ хеле машҳур аст. умуман Чарлз бо ҷангуарони машҳур ҷангидан мехоҳад, гуфтааст Лима. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливера охирон муҳорибаи худро соли гузашта зидди Майкл Чендлер гузаронида бо қарори доваро пирӯз шуда буд. ва дӯстон фикр мекунем ки муҳорибаи ӯ зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF муҳорибаи хеле шавқовар мешуд, агар ки UFC чунин муҳорибаро ташкил кунанд, чунки расу 10 сол пеш моҳи августи соли 2015 Макс Холлоуэй дар якум раунд Оливераро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. ва акнун баъд аз 10 сол UFC метавонанд ки реванши онҳоро барои камарбанди BMF ташкил кунанд. тобовии ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблейд гуфт ки омода аст ки хонаи худро дар байн монад ки Топурия Махачевро шикаст дода наметавонад. Илия Топурия Ислам Махачевро шикаст дода наметавонад. ӯ ягон шанс надорад. ман тайёрам ки хонаи худро монам ки Топурия Махачевро шикаст дода наметавонад, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон оиди муҳорибаи Топурия ва Махачев каме пеш хабар баромад. сомонаи машҳур ТАСС хабар доданд ки аъзои дастаи Махачев дар суҳбат бо онҳо гуфтааст ки Ислам барои муҳориба зидди Топурия розигии худро додагӣ нест. ӯ ҳоло ҳам дар суханҳои худ истодааст ки Топурия муҳорибаи унвониро бояд ки сазовор шавад. ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш хабар баромад ки гӯё Махачев ва Топурия бояд ки тобистонӣ муҳориба гузаронанд, лекин чӣ гуна ки мебинем ҳамон хабар ҳақиқат надорад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.